Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар шаҳри Ваҳдат қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази шаҳри Ваҳдат, аз ин тараф маркази тиббӣ ва коллеҷи тиббии шаҳри Ваҳдат ва дар ин ҷо бозорчаи Гулистон. дӯстони азиз, хонаи имрӯзаамон тамошобинони гиромӣ дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёр бад гап намезанем, рафт. мана ҳамин бинои истиқоматӣ мебошад. Новостройка аз 8 ошона иборат аст. хонаи имрӯзаамон дар 4 ошонаш иборат мебошад. дута балконча дорад. дари подъезд. мана ҳамин подъезд мебошад дӯстони азиз. лифт ҳаст. хонаи имрӯзаамон мана ҳамин хона мебошад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 8 ошона иборат аст. техпаспорт дорад, лифтам дорад дӯстони азиз. ҷойгир аст дар назди бозорчаи Гулистон. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, як коридори дароз аст. ҳоҷатхона, ҳамом, ошхона якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. шурӯъ мекунем аз ҳоҷатхона. чӣ хеле ки мебинед, термекс часпондагӣ, хона нав ба даст таъмир мебошад. системаи вентилятсияам ҳаст. инҷо ҳамом, мошина ҷумашӯӣ ҳаст. дар навор чизеро ки мебинед, ҳамашон дар хона дохил ҳастанд дӯстони азиз. яъне мошинаи ҷумашӯӣ, кондитсионер, яхдон, телевизор ҳамашон меистанд. инҷо ошхона, трезаи байниҳуҷрагӣ дорад, яхдон меистад. хона бо барқ ва оби доимӣ ҳам таъмин аст. фишори обшон бениҳоят хуб мебошад. хеле ки дидед, фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ умуман мушкилӣ надорад. ҳар як ҳуҷраи истиқоматии хона дар худ боз балкончаам дорад. марҳамат дӯстони азиз, хона таъмири хуб дорад. телевизор меистад. марҳамат. ва инҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. кондитсионер ҳаст, меистад. ва ин ҳуҷраам чӣ хеле ки мебинед, балконча дорад. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст, аз ҷумла мактабҳову садикҳову бозорчаи Гулистон дар назди хона. маркази шаҳрам на он қадар дур аст дӯстони азиз. маркази тиббӣ, коллеҷи тиббӣ ҳамашон дар наздикии хона мебошанд. хулас, минтақаи хуб аст. нархи хона бошад 320 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия фақат ватсапшон кор мекунад, дастиш кор намекунад. рақамҳои Тоҷикистон бошад, дастиш кор мекунад. марҳамат. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап биёед ки мо муроҷиат кунем. то боздид, барои кор, худо нигарбон.